дар вилояти Суғд давоми 9 моҳи соли ҷорӣ кормандони мақомоти вазорати корҳои дохилӣ 4412 ҷиноятро расман ба қайд гирифтанд, ки аз ин шумора 676 ҷиноятро занон содир карданд. яъне даст ба ҷиноят задани занон дар ин давра аз шумори умумии ҷиноятҳои содиршуда 15.3%-ро ташкил медиҳад. ин нуқтаро Абдурофеъ Абдуназарзода, сардори тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳангоми баргузории як мизи мудаввар, ки ба пешгирии зӯроварӣ дар оила бахшида шуд, таъкид кард. бино ба иттилои вай дар ин давра аз шумории умумии ҷиноятҳои ба қайд гирифташуда 1002 адад ё худ 22.7%-ро ҷиноятҳо нисбати занон ташкил медиҳад. яъне агар 676 ҷиноят аз ҷониби занҳо содир шуда бошад, 1002 адади дигар нисбати занон ба қайд гирифта шудааст, ки ин рақам бино ба гуфти кормандони мақомоти вазорати корҳои дохилӣ хеле ташвишовар аст. дар ин давра бар асари одамкушӣ, ба худкушӣ расонидан, таҷовуз ба номуз, ғоратгарӣ, ҷалби одамон барои истисмор, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, хариди фурӯши одамон, розанӣ, тамаҷоӣ, авбошӣ, вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, дузди, қаллобӣ ва дигар намуди ҷиноятҳо ҳуқуқи манфиатҳои занон поймол гардидад. масъалаи ҳалталаби имрӯза ин таҳкими маърифату маданият ва волояти қонун дар муносибатҳои оиладорӣ, баланд бардоштани масъулият ва саҳми падару модар дар омода намудани фарзандон ба ҳаёти мустақилона, таъмини пойдории устувории оилаҳо, алахусус оилаҳои ҷавон, пас намудани шиддатнокии вазъи ҷиноятворӣ дар оила, дар доираи оила ва муносибати хешовандият. масъулин таъкид намуданд, ки солҳои охир зӯроварӣ дар оила ва хушунат нисбати занон хеле зиёд шудааст. давоми 9 моҳи охир дар миқёси вилоят содиршавии 68 ҷиноятҳои вазнин, аз ҷумла 10 одамкушӣ, 7 ҳолати расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, 18 зарари миёна, 6 ҳолати зарари сабук ва 21 адад расонидани азобу уқубат дар заминии муноқишаҳои оилавӣ ба қайд гирифта шудааст. ҳоло дар қайди раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 686 оилаи ноустувор қарор дорад, ки нозироти минтақавии милитсия ҳамарӯза бо онҳо чорабиниҳои профилактикӣ ва пешгириро бобати содиршавии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ гузаронида истодаанд. бино ба гуфти масъулин, ҳарчанд оиди пешгирии чунин ҳолатҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ бо сокинон ба роҳ монда шуда бошад ҳам, то ҳол теъдоди зӯроварӣ нисбати занон ва хушунат дар оила зиёд ба назар мерасад. дар ин давра ба шӯъбаҳои вазорат дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 1170 аризаву шикоятҳо доир ба баҳсу муноқишаҳои оилаӣ ворид гардидааст, ки аз ҷониби мақомоти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. аз ин шумора 1035 адад баҳсу муноқишаҳо байни зану шавҳар, 135 адад байни келину хуштоманд, аз ҳамин ҳисоб 24 адад зӯроварӣ нисбати ҳамсар ва 442 дигар сабабҳои оилавӣ ба қайд гирифта шуданд. мизи мудаввар дар мавзӯи тағйир додани афкори омма оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила ва беҳтар намудани роҳҳои хизматрасонӣ ба ҷабрдидагони зӯроварӣ бо ташаббуси раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баргузор гардид. дар он намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, раёсати ҷавонон ва варзиш, шӯрои уламои дини вилоят, шӯъбаи кор бо занон ва оилаи ноҳияи Бобоҷон Ғафурову Супидамен иштирок намуда, оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила фикру ақидаҳои худро иброз намуданд. яке аз зоҳироти манфие ки муносибатҳои фард, оила ва ҷомеаро вайрон карда истодааст, хушунат ва ё зӯроварӣ дар оила ба шумор меравад. бо мақсади пешгирии ин ҳодиса, ҷиҳати иҷрои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила аз санаи 19 марти соли 2013 дар рақами 954 барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2014-2023 ва нақшаи амалии он. қарори раиси вилоят аз 30 сентябри соли 2014 таҳти рақами 383 дар бораи тадбирҳои амалӣ намудани барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2014-2023 баҳри баланд бардоштани тарбияи ҳуқуқи шаҳрвандон, бахусус тарбия ва ҳифзи ҳуқуқи занон духтарон аз гурӯҳи ниёзманди аввалӣ
کارهای زیادی رو به انجام رسانده شد. раиси шӯрои уламои дини вилояти Соғд ҳоҷи Ҳусейн Мӯсозода ҳангоми суханронӣ аз муносибати ноустувори келину хушдоман дар оилаҳои ҷавон сухан кард. Бино ба гуфти вай, имрӯзҳо ҳолатҳои азобу уқубат ва дашном нисбати келин аз ҷониби хушдоман зиёд ба назар мерасад. раиси шӯрои уламои дини вилоят таъкид кард, ки ин гуна ҳолатҳо бештар дар шаҳр ва гирду атрофи он ба назар мерасад. гуфта шуд, ки сабаби аксари муноқишаҳои оилавӣ ин муаммои ночиз аст, ки ҳангоми баррасии он масъулинро ҳам ба ҳайрат меорад. ҳоҷи Ҳусейн Мӯсозода рӯйпӯш кардани айби келин аз ҷониби хушдоманро дар баъзан маврид беҳтар донист, зеро ин ҳолат барои пойдории оилаҳои ҷавон, ки ба зиндагонӣ омода нестанд, мусоидат хоҳад кард. سبب ناچیز هست و همه سبب ناچیز اویله ها ناآرام می شود. خشنامان از روزی که کلیم می بیاید می خواهد ظلم کنم. من خشنامانم خیلی همیخید کرده بودم، منم برای همیخید بودم. دین یک نفر میگن که دکترشون و نزدیکی اویله دار کرده، باز میگن 3 ماه شده است کلین نمیماند که خشنامان یک کاری درست کنه. هر یک کارش با عیب میگیرد. یعنی اوقات نادرست، تو اوقات زیاد کردی، کم کردی، خانه پدر و مادرت نرو. مادر خیلی باید 3 ماه من دکترم جدا کرده میگیرم. زندگانی کردن نمیشوند میگی باید خشنامان. همین خودش جبر و ظلم و خشونت همین است. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила 19 марти соли 2013 ба тавсиб расидааст. ҳадафи он пойдории оилаҳои ҷавон, ҳамдигарфаҳмӣ байни зану шавҳар ва пешгирии хушунату зӯроварӣ дар оила маҳсуб мешавад. мақсади асосии баргузории мизи мудаввар ҳам ба ҳамин масъала нигаронида шудааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии Хабар.